дар шаҳри Исфара маркази хизматрасонии ширкати телевизионии АНТ ифтитоҳ гардид. дар маросими ифтитоҳи ин марказ Фаридун Урунов, директори ширкати телевизионии АНТ ва намояндаи мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Исфара ширкат варзиданд. зимни суханронии хеш Фаридун Урунов, директори ширкати телевизионии АНТ, баён дошт ки ширкати телевизионии АНТ аз соли 2003 то инҷониб фаъолият намуда яке аз аввалин ширкатҳои ватании мавҷию ноқилӣ дар кишвар ба ҳисоб меравад ки фаъолона хизматрасонии телевизионии рақамиро дар вилояти Суғд пешниҳод менамояд. баҳри сарфакории муштариён ҳанӯз аз ҷониби ширкат таҷҳизотҳои телевизионӣ ба истифодабарӣ дода шуда онҳо ройгон таъмиру иваз карда мешаванд ва инчунин хизматрасонии устоҳои ширкат низ ройгон мебошад. чанде пеш ширкат шумораи шабакаҳоро ба 180 адад расонида рӯйхати шабакаҳоро гуногун ва шавқовар намуд. мо саъю кӯшиш дорем ки шумораи марказҳои хизматрасонӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо зиёд намуда сифатҳои хизматрасониро боз ҳам баланд бардорем. дар идома Сурури Зиёва Дензода, муовини раиси шаҳри Исфара, суханронӣ намуда баён дошт ки дар давоми фаъолият ширкати АНТ ба муваффақиятҳои назаррас ноил гардидааст. ин аст ки маркази нави худро барои муштариён боз намудааст. ва чуноне ки дида истодед, имрӯз дар шаҳри Исфара маркази хизматрасонии ширкати АНТ ба фаъолият шурӯъ мекунад ва ман боварӣ дорам ки ин марказ барои муштариёни худ, барои сокинони шаҳру деҳоти Исфара хизматнокии сатҳи баландро ба иҷро мерасонад. соли равон ба таъсиси ширкати АНТ 18 сол пурра гардида давоми ин муддат ширкат тавонист ба боварии даҳҳо ҳазор муштариён сазовор гардида хизматрасониҳои муосирро барои мизоҷонаш пешкаш намояд. боз ҳам ба муштариёни худ наздик шудан, ба сифати хизматрасониро ба онҳо пешкаш кардан. имрӯз дар шаҳри Исфара боз як маркази хизматрасонии замонавӣ ба фаъолият шурӯъ намуд. умедворем ки бо баробари кушодашавии ин марказ миқдори муштариёнамон дар шаҳри Исфара боз зиёд шуда, онҳо аз хизматрасониҳои мо баҳраманд мегарданд. айни замон дар ширкат 180 адад шабакаҳо мо ҳаст, яъне ки барои мизоҷон пешниҳод мекунем. агар муштариён ба ширкати мо муроҷиат намоянд, давоми 24 соат устоҳо рафта яъне ки таъмир карда медиҳанд. бештар 150 та мегирифт. мана бо шарофати мана филиали АНТ ки кушода шудааст, мана 180 та шуд. мо миннатдор ҳастем аз ширкати АНТ, ҳамеша бошанд ба пеш. ёдовар мешавем ки дар охир барои 50 нафар аз аввалинҳо ки ба маркази нав таъсиси хизматрасонии ширкати телевизионии АНТ ворид гардиданд, тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар аз шаҳри Исфара барои барномаи иттилоотӣ хабар.